бинандагони азиз салом, инак боз баҳри омода намудани як барномаи дигар мо тасмим гирифтаем ба дараи Алмосӣ биёем ки дар шаҳри Ҳисор воқеъ аст ва ҷое ки мо қарор дорем инҷо ба хоҷагии ҷангали шаҳри Ҳисор тааллуқ дорад ва ин маконро ҷангали Шамал мегӯянд. дар барномаи имрӯза мо мехоҳем пиромуни ана ҳамин минтақа барои шумо маълумот бидиҳем. то инҷо мо беш аз 30 километр роҳ аз шаҳри Ҳисор тай карда омадем ва то ҷое ки мо онҷо бояд бирасем тақрибан 10 километри дигар ҷо аст. бо мо бимонед ва аз табиати зебои ин макон огоҳ шавед. мақсад аз интихоби ин макони афсонавӣ сайри маконҳои зебои диёр аст. ростӣ борҳо маконҳои афсонавиро тариқи синамои ҷаҳон дидаем ва то ҷое мафтун ҳам гардидаем. бояд изҳор дорам ки мо дар диёри худ аз табиати зебо кам огоҳ ҳастем, кам, ва ба ин маконҳо кам меоему доир ба ин ҷойҳо маълумоти хоса надорем. ҳарчанд медонем ки Тоҷикистон яке аз зеботарин табиатро соҳиб аст. дараи Алмосӣ дар худ табиати афсонавӣ дорад. кӯҳҳои сарбафалаккашида, табиати сабзи дилфиреб, обҳои ҷорӣ ва роҳи пурпешутоби хокӣ ки каҷу макаҷ ба боло мебарад. саёҳати мо аз охирин макони одамнишин, ҷое ки намояндагони бахши сейсмикии Академияи Миллии Илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият доштанд, оғоз шуд. зери ин қабатсанги бузург асбобҳои сейсмикӣ фаъолият мекунанд. пойгоҳи сейсмикии Арҷинак дар баландии 1500 аз сатҳи баҳр ҷойгир мебошад ва дар дараи Алмосӣ дар ноҳияи Ҳисор ҷойгир аст. ба он сабаби инҷа интихоб карданд ки ҳамин кафидагоҳи замине ки дар қисми замин чиз аст бо ҳаминта мегузарад. шояд аз хуҷобегар сар мешад ба ҳаминҷа мебиёяд. ана солҳои 1973 инҷоро интихоб кардану баъд сохтмонашро давом додан. дар инҷо аввалҳо то солҳои наздика бо аналоги мо кор мекардем. баъди ин чиз ки вақте тараққиёти ҷаҳонӣ пеш рафт, мо ҳоли системаи цифравой ба ҳоли мо системаи цифравои гузаштагием. ин яке аз ҳаракатҳои замина мо инҷа мушоҳида мекунем, ҳисобукитоб мекунем ба шаҳри Душанбе ба корхона ва институти геология ва сохтмон ва сейсмология ва сохтмон заминҷӯи товори Академияи илмҳо мо пешниҳод мекунем. барнома омода кардан аз минтақаҳое ки масалан дар паланкӯҳҳо ҷой доранд бе ширкати намояндагони илм то як андоза маъное надорад. зеро дар ҳар ҳолат моро водор месозад то пайдоиши кӯҳпораҳо ё ки ҳолати геологии як минтақа маълумот дошта бошем. баъзе лаҳза ҳамин гунае мешавад ки мо ба як навиди илмӣ ё ки ба як факти илмӣ то як андоза боварӣ ҳосил намекунем. масалан ҳамин қабатсангҳое ки дар ин ҷо ҷойгир шудаанд аз рӯи пешниҳоди олимон беш аз 100-120 ё ки 130 миллион сол ба вуҷуд омаданд. хуб ин таърихи хеле калон аст ва ба он то як андоза бовар кардан ҳастии инсона қудрат надорад. вале илм имрӯз исбот кардааст ки ҳамин гуна таърих дар ҳастии рӯи заминӣ ҷой дорад. хуб дар барномаи имрӯза моро албатта олимони Академияи илмҳо ҳамроҳӣ мекунанд ва мо бо ёрии онҳо метавонем пиромуни ҳамин минтақаи омӯзишӣ ё ки як минтақаи истироҳатӣ ба шумо маълумот диҳем. дар қаторкӯҳи Ҳисор дар қатори ҷинсҳои кӯҳӣ вулканогонӣ ва интрузивӣ ҷинсҳои кӯҳи такшонӣ васеъ паҳн шудаанд. чӣ хеле ки мо медонем ҷинсҳои кӯҳи такшонӣ дар зери баҳрҳое ки дар зери об ба вуҷуд меоянд ва
омӯзиши ин ҷинсҳои кӯҳи такшонӣ як ахбороти бениҳоят муҳим барои геологҳо фароҳам меорад. Мо дар натиҷаи омӯхтани инҳо, яъне ки дар ин ҷо баъзан ҳайвонҳои боқимондаи зери баҳрҳо маҳфуз ҳастанд, дар ҳангоми омӯхтан ҳамзамон замони макони геологӣ баъдан иқлими ҳамон давраро барқарор месозем. дар ин минтақае ки мо ҷойгир шудаем, аслан ҷинсҳои кӯҳи такшонӣ давраи табошир, давраи бур низ меноманд, васеъ паҳн шудаанд ки сину солашон аз 130 миллион зиёдтар мебошанд. ҷинсҳои кӯҳи такшонӣ дар ин ҷо аслан вомехӯранд рексангҳо, гилҳо, конгломератҳо ва монанди инҳо. агар шумо нақсар назар кунед, ҷинсҳои кӯҳи такшонӣ рангҳои гуногуни ба худ хос акс намуданд, ки ин аз ҷиҳати геологӣ барои омӯзиш дар кадом давр пайдо шудан вобаста ба иқлим ахбороти зиёдро фароҳам меоварад. роҳи мо то рафт мушкилгузар мешавад ва болои ин ҳама боз борони майда ба боридан оғоз мекунад. ин маконро ҷангали шамал мегӯянд. чаро чунин номгузорӣ шудааст, маълумоти мушаххас дар даст надорем. сокинони такҷои деҳаи шамал гуфтанд, ки ин ҷоро пештар шамолдара ё ки деҳаи шамол мегуфтанд, яъне маконе ки шамол бештар ин ҷо мевазад. баъди ин ҷо ба фаъолият оғоз намудани олимони рус, номи ин деҳа аз шамол ба шамал гузаронида мешавад, яъне пайдо шудани номи шамал аз таъсири забони русӣ будааст. маънои дигар шояд ин ҷо ҷо дошта бошад, вале мо пайдо накардем. табиати зебои Тоҷикистон диданӣ ҳасту обу ҳавои ин дара ногуфтанӣ. ҳар қадар боло меравӣ, ҳамин қадар ҳаво тағйир меёбад ва чун шумо мебинед дар ин маконе ки мо қарор дорем, майдаборон мерезад ва ҳаворо тозатар мекунад. бояд бигӯям ки айни ҳол мо тақрибан дар баландии 1600-1700 метр аз сатҳи баҳр қарор дорем ва дар ин ҷое ки мо қарор дорем, як неки ҷангали шамал бештар арчаҳои зоти зарафшонӣ дида мешаванд ва чун мо мушоҳида кардем, инчо арчаҳои сӯзанбарг хеле кам ҳастанд, вале аз дигар намуди дарахтони худрӯе ки дар тамоми минтақаҳои Тоҷикистон ба назар мерасанд, инҷо қариб ҳама намуди онро дидан мумкин аст. муҳим он аст ки дараи шамал гӯем дар соҳили анамин дарёи шамал доман паҳн мекунад ва ҳар қадар боло меравӣ, ин об ҳамин қадар зебову ҳамин қадар диданӣ аст. яъне ки зебоии ин дара аз як тараф агар аз обу ҳаво вобастагӣ дошта бошад, аз тарафи дигар аз ҳамин оби ҷорӣ вобастагӣ дорад. ана дар ҳамин маконҳо чанд даҳсола пештар намояндагони илм ба омӯзиши минералҳо машғул буданд. аз фаъолияти онҳо то имрӯз хонаҳои истиқоматӣ ва маконҳои коркардашуда боқӣ мондаанд.
тавсиф фоизи ҷумҳурии Торикистонро кӯсор ташкил меёбад. Дар ҳама маврид, дар ҳама ҳолат тавсифи ҳолати геологии дилхоҳ минтақаи Торикистон ба фоидаи кор мебошад. Ҷое ки мо ҷойгир ҳастем, қисмати ҷанубу ғарбии қаторкӯҳои Ҳисор мебошад. Қаторкӯҳои Ҳисор дар ҷумҳурии Торикистон як мавқеи бениҳоят муайян ва хосаро соҳибанд. Ба кадом мақсад? Бинед ки нишебиҳое ки дар қаторкӯҳи Ҳисор ҳастанд, барои равиши равнақи хоҷагидорӣ, ҷойгиршавии худи пайдоиши марғзорҳои алпӣ бениҳоят хуб мебошад. Хуб, аз ҷиҳати агар таҳаввулоти геологӣ худи қаторкӯҳи Ҳисор гӯем ки як қаторкӯҳ мебошад ки зиёда аз 200 километр тӯл кашидааст ва паҳноварияш зиёда аз 40 километр мебошад. Як таърихи бениҳоят дуру дароз дорад. Ҷинсҳои кӯҳӣ дар ин ҷо ҳам ҷинсҳои кӯҳии магматикӣ, ҳам вулқонӣ ва ҳам такшонӣ вомехӯранд. Ҷинси қадимтарини дар ин минтақа сину солаш аз 540 миллион сол қадимтар мебошад, ки ба истилоҳи геологӣ давраи токембри гуфта мешавад. Давраи палеозой ҳам ҳаст, давраи мезозой ҳам ва давраи то ҳозир ки мо давраи чаҳорумин мегӯем дар ин минтақа васеъ паҳн шудааст. Аз ҷиҳати сохтори геологӣ ин минтақа як се давраи тектономагматикӣ асар гузаронидааст, ки дар вақти ҳар як ин минтақа ин давраҳо як хусусияти хоси геологии ин минтақа ба ҳисоб мешавад. Аз кафишҳои калоне ки дар ин минтақа ҷойгир шудаанду барои ба вуҷудоии маъданҳо нақши асосӣ иҷро кардан, ин хоҷаоби гарм, кафиши хоҷаоби гарм ва кафиши гисар кокшал мебошад. Кафиши гисар ҳисор кокшал зиёда аз 200 километр тӯл кашида дар баъзе минтақо паҳнояш аз 10 то 40 километр мебошад. Хоҷаоби гарм бошад вай аз яъне ки паҳнояш то 50 километр ва дарозияш то 300 километр ва зиёдтар мебошад. Хуб, ин кафишҳо дар қаторкӯҳои Ҳисор бениҳоят як нақши асосиро иҷро мекунанд барои пайдошавии худи конҳои маъданӣ. Дар ин минтақае ки мо ҷойгир шудем, аллакай дар замонои Иттиҳоди Шӯравӣ шаҳрчаи геологӣ ном дошт, ки коркарди омӯзиши конҳои маъданӣ идома меёфт. Умуман қаторкӯҳи Ҳисор яке аз қаторкӯҳҳои бойтарин аз ҷиҳати конҳои канданои фоиданок ба ҳисоб мераванд. Дар ин ҷо ҳамо конҳои магнетит, флюорит, скарногем, шели, волфрамид, барит ва дигар маъданҳо ҷойгир мебошанд. дар ин макон нодиртарин гиёҳҳои шифобахш мерӯянд, вале бо сабаби оне ки ин ҷо чарогоҳи мавсимист, гиёҳҳо қисман ҷамъоварӣ намешаванд. ҳамзамон ин макони зисти ҳайвонҳои нодир ба мисли хирсу гург ва оҳувон аст. паррандагони зебо низ дорад. аз макони мо болотар яке аз прияхҳои бузург ҷой дорад, ки дарёи ин дара аз он сарчашма мегирад. бо сабаби бориши борони зиёд мо то ба он макон рафта натавонистем. кӯҳое ки моро дар ин минтақа иҳота карданд, баландии зиёда аз 4300 метрро ташкил медиҳанд. дар ин минтақае ки мо ҷойгир шудаем, баландии 2000 метрро ташкил медиҳад. як хусусияти дигари қаторкӯҳи Ҳисор ин мебошад ки дар ин минтақа чандин ёдгориҳои геологӣ ҷойгир аст, ба монанди изҳои динозавр дар Ширкент, дар хонақоҳ бошад, масалан худи ҷойгиршавии кӯли ҷувозак, кӯли париён. хуб, ҳозир ки дар ҷумҳурии Торикистон солҳои рушди сайёҳӣ, солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ рафта истодааст, мо инҳоро агар ба назар гирем, дар оянда як пайроҳа ташкил кардан мумкин аст, ки сар карда аз Ширкент ба хонақоҳ, яъне як пайраҳа ташкил кардан мумкин аст, ки сайёҳон аз инҳо истифода бурда, як аз манзараҳои ин ҷо истифода бурда ва ғайр аз ин аз корҳои геологие ки дар ин минтақа сурат гирифтааст баҳра мебаранд. чун маълумоти муайян бобати нодирии ин макон ҷустуҷӯ намудем, пайдо накардем. аҷиб он аст ки бобати ин макони зебо на танҳо ягон китобчаи хоса, балки ҳатто мақолаҳои илмӣ дастрас намудан мушкил аст. намояндагони хоҷагии ҷангал бошанд, ба мо ба ҷуз чанд навистаи дастхат чизи дигар кӯмак карда натавонистанд.
сайругашт дар минтақаҳои кӯҳистонии тоҷикистон як ҳолати хеле ҳам ногуфтанӣ дорад ва ҳар як шахси моро мебояд ки аз ин минтақаҳо дидан бикунем, ин минтақаҳоро гиромӣ дорем ва дӯсташон дорем. ҳамин тариқ мо аз ҷангали шамал дидан кардем. дар ин ҳайвонҳои нодир, гиёҳҳои шифобахш ва як табиати ногуфтанӣ ҳаст ки барои шумо маслиҳат медиҳем то ба ин минтақа биёед, инҷоро тамошо кунед ва ҳаловат бубаред, зеро табиати ногуфтанӣ дорад.